беморхонаи марказии шаҳри Турсунзода аз 33 шуъба иборат буда наздики 1100 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин карда шудаанд. Дар шуъбаи навзодони беморхонаи мазкур 4 нафар духтур, ҳамагӣ 70 нафар корманд ба аҳолӣ хизмати тиббӣ мерасонанд. тибқи иттилои масъулин, сардии ҳаво ба фаъолияти онҳо низ таъсири худро расонидааст, вале ба ин нигоҳ накарда дар утоқҳои табобатӣ ва дигар ҳуҷраҳои корӣ гармии зарури таъмин карда шудааст. шумораи умумии кад дар шуъбаи навзодон 60 адад буда, барои дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондани хизматрасонии тиббӣ шароити арзанда фароҳам мебошад. Чхели ки шумо мебинед, дар шуъбаи мо 43 кӯдак вуҷуд дорад. Ин 8 кӯдак кӯдакҳои норасида мешавад ки вазнашон аз 1 кило то 2 килои 500 ҳаст. Барои ин кӯдакҳо мо ба бехат гармӣ бисёр дар кор. Чунки иноя терморегулятсия гуфтагӣ чӣ замон ҳаст ки кӯдакҳои норасида қапида наметавонанд гармиро. Аз тарафи маъмурият мо ба ёрдам шуд. Мана худамонам ҳаракат кардем, ҳамин гармиро дорем. Шуъбаи навзодон ба гармӣ то 25 дараҷа бояд ки гарм шавад. Хай рӯзҳои зимистон, рӯзҳои ҳамин 10 рӯзи охир камтарак мо ба вазнин шуд. Лекин ҳаракат кардем ки ҳамин гармиро мо қапида истем. Мо кӯшиш мекунем ки хизматрасонии тиббиро бо баландтар кунем. соҳаи тандурустӣ яке аз он соҳаҳои иҷтимоие ба ҳисоб меравад ки барои рушди он сардори давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста ғамхорӣ зоҳир менамоянд. зеро саломатии миллат бо игарии давлат мебошад. дар ин замина дар беморхонаи марказии шаҳри Турсунзода ин раванд дар зери таваҷҷӯҳи ҳамаҷонибаи роҳбарияти шаҳр қарор дошта, марҳила ба марҳила шуъбаҳои беморхона таъмиру аз навсозӣ карда мешавад. ин навбат шуъбаи модар ва кӯдак аз таъмир бароварда шуд ки аз 60 кат иборат аст. ҳамзамон дар шуъбаи бемориҳои кӯдакона ба солимии насли наврас диққати аввалин дараҷа равона карда шудааст. вазъи саломатии кӯдакон ҳамарӯза аз тарафи духтурони шуъбаи мазкур назорат карда мешавад. ҳамчунин ба модарони кӯдакон дар самти инкишофи дурусти кӯдак маслиҳатҳои муфид дода мешавад. тибқи иттилои масъулин дар шуъбаи бемориҳои кӯдакона ошхона ташкил карда шудааст ки ба кӯдакон мунтазам ғизои гарму солим дар асоси тавсияи духтурони кӯдакона дода мешавад. шуъбаи мо дорои 32 кат мебошад. дар шуъбаи мо беморони гирифтори бемории шадиди роҳи нафас, фарингити шадид, кати, пневмония, бронхит, инчунин бемориҳое ки дорои нуқсони модарзодии дил, бемориҳои дорои камхунӣ, тарбод, табобатҳо мегиранд. мо 6 нафар духтуре ки дар ин шуъба кор мекунем, ҳамаи мо аз рӯи китобчаи киссагӣ рафта ҳамамон дар шаҳри Душанбе мо таълим гирифтем. баъди ин мо бештар кӯшиш мекунем ки ба кӯдакҳо табобатҳои инфузионӣ, инчунин дорugузарони дохили мушак, дохили варидӣ нагузаронем. яъне ба кӯдакҳо бояд ки осеб расондан дар кор нест. бештар мо бо модарон суҳбатҳо гузаронида ба онҳо чӣ тавр ғизои солим додан дар кор. яъне инчунин ба кӯдакон тавозуни обро фаҳмонда метиҳем. мо тавозуни об, яъне бештар об, талабот ба об ба кӯдакон зиёд мешавад. суҳбатҳо бо волидайн ҳар дафъа гузаронида мешавад. инчунин ҳар рӯз ҳар саҳар мудири шуъбаи мо соати 7:30 саҳар омада то маҷлиси пагоҳи рӯзӣ ба ҳар як падару модар фаҳмонда метиҳанд ки чӣ тавр бояд ба тозагӣ, чӣ тавр кӯдакро дуруст нигоҳубин кардан, чӣ тавр ғизо додан, яъне таъсири ғизои нағз додан ба кӯдак. на танҳо мо бояд ки ба таври дорувори кӯдакро табобат кунем, инчунин ғизои солим ҳам метавонад ки ба саломатии кӯдак таъсир расонад. маврид ба зикр аст ки шуъбаи қабулгоҳи беморхонаи марказӣ низ мувофиқ ба талаботи замони муосир таъмиру аз навсозӣ гардида, корҳои барқарорсозӣ дар оянда низ идома меёбад. дар ин баробар дар дигар шуъбаҳои беморхона чунин корҳои созандагӣ роҳандозӣ карда мешавад. бояд қайд кард ки дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода беморхонаи марказӣ дар оянда бо низоми ягонаи гармидиҳии замонавӣ таъмин мегардад.